боз як ҳафтаи нав шурӯъ шуд ва аз студияи марказии радиои Озодӣ бароятон дуруд мефиристам аз он. имрӯз 2 август аз он мегӯем дар ҳоле ки аз дирӯз имтиҳонсупории муҳоҷирон сахттар шуд, Тоҷикистон ҳанӯз ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиё ки дар он Русия нақши асосӣ дорад ворид шуданӣ нест. Раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои ҷилавгирӣ аз COVID-19 дастур додааст баргузории тӯю маъракаҳо назорат шаванд ва беш аз 200 низомини Ӯзбекистон барои тамрин ба наздикии марзи Тоҷикистону Афғонистон омаданд. Ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр бинобар иҷрои корҳои таъмирӣ дар хатти парвозии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аз 1 август то 1 сентябри имсол ҷадвали соатҳои парвози ҳавопаймоҳояшро тағйир додааст. Бино ба итлои ширкат аз соати 8 субҳ то 7 бегоҳ дар пайи баста шудани фурудгоҳ ба ҳангоми корҳои таъмирӣ ҳамаи парвозҳои ширкат шабона ва субҳи барвақт анҷом меёбанд. Сомон Эйр мегӯяд мусофирони хатсайрҳое ки вақти парвозиашон тағйир ёфтанд пешакӣ огоҳонида мешаванд. Завқизода вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон мегӯяд барои шомил шудан ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиё то ҳол ҳеҷ натиҷаи пешакӣ ҳосил нашудааст. Рӯзи 2 август дар як нишаст ба пурсиши ба такрори хабарнигорон ки бо вуҷуди омӯзиши чандсола барои пайвастан ба ин иттиҳод чӣ паёми наве доред, посух дод ки масъала ҳанӯз дар баррасӣ аст. Вазири рушди иқтисод ва савдо таъкид намуд ки барои шомил шудан ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиё набояд шитоб кард. мавзӯи даъвату пайвастани Тоҷикистон ба узвивияти Иттиҳоди иқтисодии Авросиё созмони зери нуфузи Русия инак 7 сол боз садо медиҳад. Русия, Беларус, Қирғизистон, Қазоқистон ва Арманистон аъзоёни ин созмон мебошанд. аз 1 августи имсол муҳоҷирон дар Русия барои дарёфти ҳаққи кору зиндагӣ аз рӯи тартиби нав имтиҳони забони русӣ ва таъриху қонунгузориро месупоранд. имтиҳон вобаста ба мақсади супоридани он ба 3 сатҳ тақсим карда мешавад. сатҳи аввал барои гирифтани иҷозатномаи кор ё патент, дараҷаи дуввум барои иҷозати зисти муваққатӣ ё худ РВП ва сеюм барои онҳое ки ба иҷозатномаи зист ва ё вид на жительство дар Русия ниёз доранд. имтиҳони русидонӣ ба таври шифоҳӣ ва хаттӣ мегузарад. солҳо аз таърих ва асосҳои қонунгузории Русия дар шакли тестӣ ва бо истифодаи компютер дода мешаванд. имтиҳонсупорӣ аз 80 то 90 дақиқа идома хоҳад кард. ҳамчунин тибқи тартиби нав арзиши хидмати гузарондани имтиҳон аз забони русӣ барои гирифтани РВП ва ё вид 5900 рубл ва барои гирифтани иҷозатномаи кор ё патент 3800 рубл муқаррар гардидааст. Кумитаи тафтишотии Брянски Русия нисбати 4 шаҳрванди ҷумҳурии Доғистон бо гумони қатли як зодаи Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз кард. Тафтишот маълум намудааст соли 2019 дар яке аз клубҳои шабонаи Русия шаҳрванди Тоҷикистон дар пайи як ҷанҷол ҷавони 21-солаи доғистониро куштааст. муҷири тоҷик дар пайгард эълон шуда буд. моҳи июни имсол падари ҷавони доғистонӣ кушта шуда бо як гурӯҳ маслиҳат карда ба онҳо барои ба қатл расонидани шаҳрванди Тоҷикистон пул медиҳад. ин афрод муҷири тоҷикро аз манзилаш рабуда ӯро дар ҷангал мекушанд ва ба чуқурие ки пешакӣ канда буданд мепартоянд. гумонбарон боздошт шудаву тафтиши ҳодиса идома дорад. Сархатти рӯйдодҳост манзуратон. Ёдгор Файзов, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ба ниҳодҳои зиддахл барои пурзур кардани назорати тӯю маъракаҳо ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ супориш додааст. Файзов дар ҷаласаи фаврии истодии вилоятии мубориза бо COVID-19 гуфтааст, бештари чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ дар вилоят лағв шуда маблағи пешбинӣ гардида барои ҷилавгирӣ аз коронавирус сарф хоҳанд шуд. дар зимн рӯзи 29 июл 50 000 воя ваксинаи амрикои Модерна ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон расид. бо ин ваксина дар мадди аввал пизишкону беморон, кормандони бахши савдо ва дигар хадамоте ки бештар бо мардум сару кор доранд моякӯбӣ мешаванд. ба гуфтаи Ёдгор Файзов, барои он ки ҳамаи сокинон аз 18 сола ба боло эм бигиранд, вилоят ба 300 000 воя ваксина ниёз дорад. амрико бо харҷи $570,000 як постгоҳро дар наздикии марзи Тоҷикистону Афғонистон таъмиру бозсозӣ кардааст. маросиме ба истифода додани постгоҳ охири ҳафтаи гузашта баргузор шуд.
сафорати амрико дар душанбе гуфт дар маросим кордори сафорат ҷон гинкел ва муовини фармондаи нирӯҳои марзбонии тоҷикистон раҷаб саодатзода иштирок карданд. ин постгоҳи марзӣ барои саратбонон имконоти иловагиро барои назорат ва позбонии марз ба афғонистон дар минтақаи шаҳри тузи вилояти хатлон фароҳам меорад. ба ислои манбаъ иншооти мазкур иқтидори нирӯҳои марзбониро барои пайгирӣ ва пешгирӣ аз убури ғайриқонунии сарҳад ва мубориза бо қочоқи маводи мухаддиру ифротгароӣ ба таври чашмрас боло хоҳад бурд. маъмурияти амрико тасмим дорад барномаи хосеро эълон кунад ки бар пояи он баъзе афғонҳо дар амрико ҳамчун паноҳанда пазируфта хоҳанд шуд. дар суҳбат бо хабаргузории Reuters як мансабдори маъмурияти амрико ва ду манбаи огоҳ ин хабарро тасдиқ карданд. ба эҳтимоли зиёд 2 август департаменти давлатии амрико ин барномаро муаррифӣ мекунад. Reuters меафзояд, департаменти давлатӣ ба дархости шарҳи ин хабар посух надодааст. бо оғози беруншавии нирӯҳои байналмилалӣ аз афғонистон ки то охири моҳи равон ба анҷом мерасад, толибон манотиқи зиёдеро таҳти тасарруф дароварданд. Яки да вакилони мардумӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ аз президенти амрико ҷо Байден дархост намуданд ки ба афғонҳои ҳамкор бо ниёдҳои амрикоии мустақар дар афғонистон имкони муҳоҷират ба амрикоро фароҳам орад, зеро толибон метавонанд аз онҳо интиқом бигиранд. феълан як барномаи дигари амрико барои қабули тарҷумонҳо ва дигар кормандони муассисаҳои давлатии амрико фаъол мебошад. дирӯз беш аз 200 низомиёни ӯзбекистон ба машқгоҳии ҳарбмайдони тоҷикистон расида постҳои фармондеҳӣ ва мавқеъҳои тирандозиро ҷобаҷо карданд. як манбаъ аз бахши ҳарбии ҳукумати тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтааст, ӯзбекистон ҳамчунин ба тамрингоҳ зиёда аз 20 адад техникаҳои низомиро фиристодааст. сарбозон ва афсарони ӯзбек дар машқҳои муштарак ҳамроҳ бо низомиёни Русия ва Тоҷикистон иштирок хоҳанд кард. тамринҳо аз 5 то 10 август дар размоишгоҳи наздикии марзи Тоҷикистону Афғонистон баргузор гардида, дар он амалҳои тактикӣ барои нобуд сохтани як гурӯҳи шартии мусаллаҳ ки ғайриқонунӣ сарҳади давлатии Афғонистонро убур кардааст, коркард мешавад. дар машқҳо ҳавопаймоҳо, артиллерия, мошинҳои зирии пӯш, беш аз 2000 сарбозу афсари 3 давлат ҷалб мегарданд. мақомоти ӯзбекистон ба муҳоҷироне ки ба таври муташаккилона барои кор ба хориҷи кишвар ҷалб мешаванд, қисме аз хароҷоти гирифтани виза ва билети ҳавопайморо пардохт хоҳанд кард. дар ин замина қарори ҳукумати ӯзбекистон ба имзо расидааст. дар фармон омадааст муҳоҷироне ки ҳангоми кор дар хориҷа маҷрӯҳ, бемор ва ё гирифтори ҳодисаи нохуш мешаванд, онҳо ва инчунин фарзандони нобулиғашон ба Ӯзбекистон ройгон интиқол меёбанд. давлат инчунин хароҷоти кормандони тиббиро ки муҳоҷири бозгаштаро муолиҷа мекунад мепардозад. бояд гуфт феълан наздики 2.5 миллион ӯзбекистонии қобили меҳнат дар хориҷ аз ин кишвар қарор доранд. варзишгари беларусӣ мехоҳад дар аврупо паноҳанда шавад. интизор меравад имрӯз Кристина Тимановская тавассути вакили дифоъ қазияи худро тавзеҳ бидиҳад. Тимановская мегӯяд мақомоти беларусӣ ба ӯ фишор оварда мехоҳанд ки бидуни хоҳишаш ӯро аз бозиҳои олимпӣ ба ватан интиқол бидиҳанд. 2 август қарор буд Тимановская дар мусобиқаи дави 200 метрӣ иштирок мекард, вале ба гуфтааш рӯзи якшанбе намояндагони мунтахаби олимпии Беларус омада ӯро бо зур ба фурудгоҳ бурданд. худи Тимановская гуфт қарори ба ватан баргардонидани ӯ аз як навиштаҷоташ дар шабакаҳои иҷтимоӣ манша мегирад ки дар он ӯ рафтори мақомдоронро интиқод карда гуфтааст ки бо гуноҳи онҳо шумораи зарурии ширкатдорони дави эстафета ҷамъ нашуданд. Кумитаи олимпии Беларус гуфт тақозои ихроҷи варзишгар бо ҳолати равонии ӯ вобаста мебошад.
ва тибқи маъмул дар поёни барнома бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 2 август $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 46 дирам таъин кардааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 154 сомониву 70 дирам нарх дорад ки нисбати охири ҳафтаи гузашта 6 дирам бештар мебошад. дӯстони азиз, дар ин ҷо нашри навбати сархати рӯйдодҳоро анҷом медиҳам. агар навор ва ё хабаре доред, лутфан ба мо бифиристед. ман шуморо 30 соат пас дар барнома ахбори озодӣ мунтазир мешавам. то мулоқоти навбати худро эҳтиёт кунед ва барори